идомаи хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. қисми 15. дар бригадаи Никитин ҳамин ки кори рӯзи нахустини Пӯлод ба охир расид, Рустам ба назди ӯ омад. хайр ҷура, ба кор ҳам сар кардем. Ба ҷои истиқомат ва хӯрок ҳам таъмин шудем. акнун барои шикори моҳӣ ҷойи муносибе ёфтан дар кор. Пӯлод сахт хандида бо дасташ тамоми дарёро нишон дод. Мана дарё, дилатон аз куҷояш хоҳад сайд кардан гиред? Ба мо об не, моҳӣ дар кор ҷура. Шумоҳо бо тароқу туруқ ва доду фарёд моҳии ин ҷойҳоро хусонида мондагӣ. Барои мо ҷура ҷойи орому хилват ба кор меояд. хумори шикори моҳӣ гирифт чӣ? Бо табассум пурсид Пӯлод. ҳеҷ напурс, гуфт Рустам таҳдидомезона назар афканд. гумон мекунӣ ки ман туро ором мегузорам? баъди кор дасту по ва каларо дам додан лозим. истироҳати аз ҳама беҳтарин будани шикори моҳиро ҳоло ҳам нафаҳмидӣ чӣ? вай Пӯлодро оғӯш карда хаёлмандона ба дарё нигарист. шастро ана ин тавр бардорӣ, дар нӯкаш нуқраи тоза ҷасту хез мекунад. шикори моҳӣ барои шуши одам ҳам фоиданок. ҳавои тоза. вай гарданашро хорхоронд, гапашро давом дод. дарё ҳанӯз ях набастааст. вақти аз ҳаво налидан не. зудтар ҷои хилват ёфтан дар кор. Пӯлод суханони Рустамро бо қаноатмандӣ гӯш мекард. Пӯлод ба ягон кор шавқу завқ доштани касеро бинад, хоҳ ба кор бошад, хоҳ ба сайди моҳӣ, ин хусусиятро дӯст медошт. андак хомӯш истода қатъӣ гуфт: ман ин хел ҷойро медонам. кай мо ба он ҷо меравем? Дар суҳбидам ё баъди шом? ана ҳозир меравем. ман 60 ҳам гирифта будам, ҷавоб дод Рустам. хайр чӣ, рафтан мегирем? пурсид Пӯлод. шабҳо Баҳор дар китобхона кор мекарду баъд рост ба заминканашон мерафт. гумон буд ки Пӯлод дар катасҳои бо Баҳор вохӯрад. вай мехост ӯро бинад, вале аз чунин вохӯрӣ метарсид, зеро намедонист ки барои хатчае монда аз сохтмон рафтанаш Баҳор чӣ гуна муносибат мекарда бошад. додарам, гармтар либос пӯш, огоҳ кард ӯро Рустам вақте ки онҳо шитобон ба хобгоҳашон мерафтанд. заминкан хобгоҳашон дар доманаи кӯҳ воқеъ буда, бо деворҳои тахтагини сафед карда ва тирезаҳояш аз замин болотар ба назар намуда меистод. муҷаррадҳо дар кулбаҳои умумӣ ва оиладорҳо дар хонаҳои алоҳида мезистанд. саёдҳо ба пояшон пойтобаҳои гарм печонида, мӯза ба танашон ҷомаҳои пахтадор баромаданд. шастҳо сатили кӯҳна ва дигар тӯшаҳоро гирифта ба резишгоҳи катасой ба дарё равон шуданд. чунон ки дар рӯзи ҳаво гирифта ҷо ҷо равзанаҳо пайдо ва дар паси абрҳо кабудии осмон намудор мешавад, дар зимистони ин ҷо ҳам баъзе рӯзҳо ҳаво мекушод. ба сайди моҳӣ рафтани онҳо бегоҳӣ яке аз ҳамин гуна рӯзҳо буд. шаб торик мешуду ҳаво сард. дар гумбади фалак моҳ андак хиратар шӯъла мепошид. осмон пур аз марҷони ситораҳо буд. Пӯлод Рустамро ба ҷое овард ки рӯзи аввали ба сохтмон омаданаш якҷоя бо Баҳор хӯрок хӯрда буданд. об дар зери нури моҳ оинавор ҷило медод. Рустам ба замини плаши брезентияшро паҳн кард. баъди он ки дӯстон дар соҳил нишаста ба дарё шаст мепартофтанд ва сабру тоқатро пешаи худ карда ба шаст афтидани моҳиро интизор шуданд. Пӯлод оҳиста аз Рустам пурсид: рустамако, барои чӣ шумо дар назди Никитин маро таъриф кардед? аз уҳдаи ягон кор мебароям ё не? як муддат гузарад, баъд маълум мешавад.
охир додарам, ман туро дар бозор не, дар вақти кор шинохта будам. ту кӣ буданатро кайҳо нишон додаӣ? ман ба таъриф кардани ту пурра ҳуқуқ дорам. Пулот сурх шуду якравона гуфт: баъд маълум мешавад, шояд маро таъриф нею коҳиш кардан лозим буд. барои чӣ? сидқан ҳайрон шуда пурсид Рустам. додарам, ман ягон бор ҳам беинтизомии туро пай набурдам. ба сарзаниш кардани ман асос ҳаст, муҷмал ҷавоб дод Пулот. агар айби худатро худат медониста бошӣ, ҳамаш дар ҷояш, додарам, гуфт Рустам таги гапро пурсида нанишаста. вақте ки дар шасти аз об кашидаи Рустам моҳии аввалин тапаростанон меҷаҳид, дар чеҳраи Рустам аз қаноатмандӣ табассуме пайдо шуд. бина, ризқу рӯзиамон баромад ку ҷура? дар ҳамин вақт шарфаи пои касе шунида шуд. Рустам ба қафояш нигариста хурсандона хитоб кард: ҳой, Сергеяко, дар ин бевақтӣ кадом шамол паронд? дар ҳамин ҷоҳо гаштанро дӯст медорам, гуфт Никитин наздиктар омада. қад-қади соҳил омадаму саидҳоро ёфтам. Никитин чубуқашро тавре бардошт ки бо он ишора онҳоро ором кунад. барои чӣ ташвиш мекашед? ман ба шумо ягон кор надорам. фақат мехоҳам ки шикоратон барор гирад. Пулот ба Рустам наздиктар нишаста аз як гӯшаи плаш ба Никитин ҷой холӣ кард. шинед, Сергей Иванович, ман шастамро диҳам, медоред? Никитин ба назди вай нишасту сар ҷунбонида гуфт: шавқ надорам. дар лаби дарё моҳидориро нею нишаста хӯрданашро дӯст медорам. агар бо моҳӣ шӯрбо зиёфат кунед, не намегӯям. тамоми шаб ба шасти моҳӣ нигоҳ карда нишастан кори ман не. дар назди шумо нишаста чӣ хел азоб мекашед, раҳмам омада тамошо кунам, инаш нағз. азоби шумо не, роҳати шуморо тамошо кунам гуфтан беҳтар, бо тамасхур ҷавоб дод Рустам. агар ба ягон кас раҳм кардан лозим бошад, мо бояд аввал ба шумо раҳм кунем, зеро шумо худатонро аз роҳати шикори моҳӣ маҳрум кардаед. биё баҳс накун, Рустам, гуфт саҳлҷӯёна Никитин, ки моҳидориро дӯст медорад ва ки моҳишӯрборо. дарди дандонатон монд? гапро бурида гапи онҳоро пурсид Пулот. дандонро эҳтиёт карда нанишастам. ба духтур рафтаму шарти кашонида партофтам. Никитин ба Пулот бо меҳрубонии падарона нигоҳ карду дар навбати худ пурсид: рӯзи корат чӣ хел гузашт, ҷура, монда нашудӣ? монда нашудам, Сергей Иванович, гуфт Пулот. ту чӣ хел кор мекунӣ, ман мушоҳида мекардам. боракалло, муаллимони ту одамони бад набудаанд. Никитин бо гӯшаи чашмаш муғамбирона ба Рустам нигоҳ кард. қоидаи зиндагӣ ҳамин: ту ба як кас ҳунар ёд диҳӣ, ӯ дар навбати худ ба каси дигар ёд медиҳад. ин навбат ба ту ҳам меояд, ҷура. ту ҳам шогирдҳоро усто карда мебарорӣ. худат ёд гирифта бошӣ, ба дигарон ҳам таълим те мегӯянд. сирри ҷовидонии синфи меҳнаткаш ҳам дар ҳамин аст. нохост вай аз оринҷи Пулот дошта гуфт: нигоҳ кун, писар, ба шасти ту моҳӣ дармонд. моҳидории мо ба Сергеяко ҳам таъсир кард, гуфт Рустам бо қаҳқаҳ ғолибона ханда бардошт. аз ин мебарояд, ки саёди ҳам ҷовидонӣ мемондааст. як ташт дигарашро барои ҳақиқат дароварда мерафтааст. аз роҳ мебаровардааст, мегуфтӣ, дуруст буд, гуфт Никитин ва саргарм шуда рафтани худашро ҳис накарда, Пулотро саросима мекард. каш охир, каш, ҳозир аз шаст баромада меравад. сабру тоқат лозим, сабру тоқат, Сергеяко, гуфт Рустам пандомез. як вақтҳо худи шумо меомӯхтед, ки одам бо сабру тоқат бошад. охир дар моҳидорӣ неку, гуфт
Никитин: маҳз дар моҳидорӣ ҳамчун ба дигар корҳо шавқу завқ ва сабру тоқат дар кор, ҷавоб дод Рустам. Ҳа бале, гуфт Никитин, сабр кунӣ аз ғурра ҳавло мепазад. Эҳтимол ин мақолро моҳидорҳо бароварда бошанд. Никитин ин суханонро ба унвони саёдони моҳӣ бо писханд мегуфта бошад ҳам, аммо вақте ки ба шасти Пулод зағорамоҳӣ дармонду онро аз об берун кашида баровард, хурсандии ӯ ҳадду канор надошт. Уҳу, зебогиашро бина! Ӯ саргарм шуда кафи дастонашро бо ҳам молиш дод. Моҳи шурбо ҳам нақд шуда монд ку? Пулод мисли моҳидорони ботаҷриба олиҳиматона гуфт: Сергей Иванович, шумо фарз кунед, ки ин моҳиро ҳардуи мо доштем. Не, ҷура, ба ҳосили меҳнати кас шарик шуда наметавонам. Чизи кас ба ман дар кор не. Баъд вай як лаҳза хомӯш монд. Фақат ман аз маслиҳат ва омӯхтани таҷрибаи дигарон даст намекашам. Инро ба ту ҳам маслиҳат медиҳам. Ягон чизро нафаҳмида душворӣ кашиданӣ шавӣ, шарм надошта пурс, ақлу таҷриба омӯз. Ман ҳамавақт тайёр ҳастам, ки ба ту ёрӣ диҳам. Ба қарибӣ ба сохтмони дарғоти асосӣ мегузарем. Кори он ҷо нисбат ба кори геси хурд душвортар. Вай ба Пулод нигоҳ карда гӯё ногаҳонӣ пурсид: аз қишлоқат баромаданат боз бисёр вақт гузашт? Ҳа, хеле вақт гузашт, гуфт Пулод. Рафтан намехоҳӣ? Ман як-ду рӯз ҷавоб дода метавонам. Нав ба кор сар кардаму дарав ҷавоб пурсам. Эҳтимол модарат пазмон шуда бошад. Ба вай мактуб менависӣ? Чеҳраи Пулод аз ин савол лолагун гашт. Вай худ аз худ ва аз бригадираш шарм дошт. Хеле вақт боз мактуб нанавиштам. Ба кор банд будам. Баъд касал шудам. Ту фикр мекунӣ, ки модарат аз ту мактуб нагирифта чӣ хел азоб мекашад? Модаратро азоб надеҳ. Эҳтиёт кун, ҷура. Зиндагӣ дар дили модар чӣ қадар захму доғҳо мегузорад, ин ҳисоб надорад. Никитин халтаашро бароварда ба чубуқаш тамоку андохт. Андак дуд кунонам ҳеҷ гап набудагист. Дуд кунонида шушатонро заҳролуд кардан гиред, гуфт Рустам. Никитин чубуқашро дуд кунонида кашиду дуди ғафсро сар дода ва баъд бо дасташ аз назди Пулод ронда андешамандона гуфт: модар ин калимаи муқаддас аст. Ту, Пулод, ҳоло ҷавон ҳастӣ, ба қадри модар намерасӣ. Вай дид, ки Пулод сарашро ба зер афкандааст, саросима ба гапаш маънои дигар дод. Ман бовар мекунам, ки ту ба қадри ӯ мерасӣ. Фақат ин ки хату хабар фиристода дилдорӣ намекардаӣ. Барои чӣ ин тавр мекунӣ? Охир вай модар аст. Ожангҳои чеҳраи вай гӯё нонамоён ва тунуктар шуданд. Ту хаёл накун, ки ман аз 50 гузаштааму модар надорам. Модарам зинда, пир шудааст, дар Тошканд зиндагӣ мекунад. Ҳамин ки андак вақт ёфтам, диданӣ меравам. Вай маро ба оғӯш мегирад, аз хурсандӣ ашк мерезад. Баъд ба танбеҳ додан сар мекунад. ҳоло ҳам хаёл мекунад, ки гӯё ман бача бошаму ба насиҳат мегузарад. Дар хона ман қарор нишаста наметавонам. Остин барзада ба корҳои хона ёрӣ мерасонам. Об мебиёрам, ҳезум мекафонам. Вай баъзан аз хурсандӣ дар ҳайрат монда мегӯяд: Серёжа, одами каппа калон шуда мондаӣ. Ман бошам пир шудааму вай торҳои сафеди мӯи маро намебинад. худаш пири фартуд, букрӣ шуда мондаасту мо ҳанӯз ҳам барои вай бача. Мо аз модар 3 нафар будем. Модарам бармаҳал бева монда буд. Додари хурдиам командир буд. Дар аввалҳои ҷанг ҳалок шуд. Барои модарам ва укоям ҳам бачаи хурд
дар ин ҷанг шавҳари хоҳарам ҳам кушта шуд. хоҳарам ба назди модарам баргашт. дар завод кор мекунад. модарам аз вай ҳам сер намешавад. хаёл мекунад хоҳарам ҳоло ҳам духтарча, ҳолон ки худи ӯ кайҳо боз модар аст. ҳамин хелҷура модари мо тамоми ҳаёташро ба парастории бачаҳояш сарф кардааст. то ҳозир ҳам барои бачаҳояш шуда зиндагӣ мекунад. барои мо шуда вай чӣ қадар азобу уқубат, ғаму андӯҳро аз сар гузаронидааст. барои чӣ акнун мо ӯро ҳурмат ва эҳтиёт накунем? ягон вақт ҷура ту инро мефаҳмӣ. ҳар қадар ки ту ба модарат фоида расонӣ ҳам, дар назди вай боз ҳамон қадар қарздор ҳастӣ. зеро вай туро парвариш кардааст, туро бисёр дӯст дошта ғамхорӣ кардааст. ин меҳрубонии модар ба фарзанд ҳадду ҳисоб надорад. мисли уқёнусест бепоён. мо бошем на ин ки ба ғамхориаш бо ғамхорӣ ҷавоб медиҳем, балки бе ҳеҷ асос онҳоро меранҷонем ва озор медиҳем. ту Пулод ба модарат хат навис, ҳатман. Пулод оромона сар ҷунбонид. Рустам ҳам хомӯш менишаст. эҳтимол вай ҳам дар бораи модараш фикр мекард. Никитин чубуқашро холӣ карду ба хаёл рафт. дар соҳили оромӣ ҳукмрон буд. фақат мавҷҳое ки аз зери пои моҳидорон ҷорӣ шуда мегузаштанд, гӯё ба онҳо нидо медоданд ва боз ба мавҷҳои азамати дарё ҳамроҳ шуда мерафтанд. ба нохост ба шастҳои Пулоду Рустам моҳиҳо зуд дармондан гирифтанд. сатилашон дар якдам лаболаб пур шуд. дар сатил моҳиҳо патарос мезаданд. як моҳӣ аз сатил ҷаҳида ба об рафт. Никитин ба шавқ омада онро дошта гирифтанӣ мешуд. вай моҳиро медошт, лекин моҳӣ аз дасташ лағжида мерафт. ниҳоят вай моҳиро дошта ба сатил андохт. рустам аз барор гирифтани шикорашон қаноатманд оҳиста сурудхониро сар кард. рафти ту бо нозу ҷилва, ман туро дарьё бигуфтам, меҳрубон будӣ аз ин рӯ, бевафо зебо бигуфтам. эҳтимол вай аз давоми сурудро надонистанаш бошад, банди болоиро гаштаю баргашта такрор мекард. Пулод суруди форами Рустамро гӯш карда, дар ҳамин ҷо ҳамроҳи баҳор нишастанашро ба хотир овард. ба хотир овард, ки санги пахшкардаи майсаҳоро ба дарьё андохта буд. он вақт баҳор ӯро Баҳодур номид. баҳодур будаста, гуфт ӯ худ ба худ. ба вай як калима сухан нагуфта гурехтагӣ Баҳодур буд. гуреза Баҳодур, акнун баҳор дар бораи ман ба чӣ фикр рафта бошад? вақте ки онҳо ба хобгоҳашон расида омаданд, аз шаб посе гузашта буд. дар назди заминкан ҳавзе кофта буданд. Пулод ҳамаи моҳиҳоро ба ҳавз партофта аз дил гузаронид, ки пагоҳ бетонгаронро бо моҳишӯрбо зиёфат хоҳад кард. рӯзи дигар барои Пулод бо воқеаҳои ғайри чашмдошт оғоз ёфт. вай дар майдончаи сохтмон хеле таваққуф карда монда, ба ошхона аз ҳама дертар мерафт. тасодуфан бо Холмат дучор омад. Пулод ӯро шинохт ва ҷо ба ҷо истода пурсид: эҳе, Холматако, шуморо кадом шамол ба ин ҷо паронда оварда? Холмат чун одати ҳарвақтааш писхандомез табассум карда гуфт: ҳа, йигитча, ҳаминро донистанатон лозим аст, ки одамҳои боодоб пеш аз ҳама салом мегӯянд, ана баъд саволҳои ахмақона медиҳанд. Пулод суханони Рустамро ба хотир овард, ки вай ба сохтмон танҳо наомадааст. аммо аз чӣ сабаб бошад, ки номи Холматро ба забон наоварда буд? бо дигарон ҳамроҳ шуда иҷолатан ба ғалабагес омадани Холмат дар дили Пулод ҳисси ногувори ҳайратомез бедор кард. аммо вай дар ҳол ба фурӯ нишонидани ин ҳиссиёташ
нисбат ба ин одами бадхоҳ кушида мулоимтар шуд. чӣ ҷои тааҷҷуб аст, ки холмат ба сохтмон омадааст. холмат устои гулдаст аз душворӣ низ наметарсад. иштироккунандаи ҷанг. бо вуҷуди ин мӯйҳои баданаш рост хеста гуфт: барои чӣ саволи ман ахмақона будааст? фақат ман интизор набудам, ки шуморо дар ин ҷо мебинам, гуфт Пулот. мо ҷанговарон ҳамавақт дар минтақаҳои муҳимтарин ҳозир мешавем, гуфт Холмат ва ҳамон лаҳза гӯё чизе ба хотираш омада ба тааҷҷуб пурсид: биист, биист, худат ин ҷо чӣ кор карда гаштаӣ? хабар надоред? охир аз совхоз ман ба сохтмон омада будам кӯ, ҷавоб дод Пулот. инро кӯ медонистам, лекин аз сохтмон гурехта рафт гуфта шунида будам. Пулот ба Холмат хашмгинона нигоҳ кард. Кӣ ин гапро гуфт? дар бораи ту ҳама гап мезанад. пояшро ба даст гирифта чорхезанон рафт, коргурез мегӯянд, воқеаи ногаҳонӣ мегӯянд. Пулот ҳеҷ чизро нафаҳмида абрӯ дар ҳам кашид ва гапи Холматро бурида пурсид: истед, ки дар кадом минтақа шумо кор мекунед? аҷабо, гуфт Холмат гӯё дар ҳайрат монда. наход ки нашунида бошӣ. ман дар минтақаи Турахонов кор мекунам, дар ҷое ки ту гурехтӣ. бетонгарӣ мекунед? боз пурсид Пулот. бетонгар мешудам а? Холмат истеҳзоомез лаб ич кард. ту маро пас назан, болотар бардор. Акрамхонако маро дар минтақаи Катасой прораб таъин кард. ҳозир сохтмони селбанди Катасойро худам сардорӣ мекунам. дар армия сапёр будам. донистам мона, йигитча, 10 ангушти сапёр ҳунар аст. аз он вақте ки Пулот ӯро дида буд, то алҳол мағрурии Холмат зиёдтар шудааст. Пулот ҳеҷ шубҳае надошт, ки Турахонову Холмат якдигарро нағз мешиносанд, зеро зодгоҳи онҳо аслан як буд. Турахонов ба қарибӣ ба совхоз рафта, ба ӯ нозу неъматҳои бисёре ваъда карда ҳамроҳи худ оварда буд. вай ба воситаи шиносоне, ки дар управления дошт, Холмати бетонгарро дар яке аз объектҳои муҳими минтақаи худ, сохтмони сарбанди муваффақатӣ, ки он пеши ҷараёни Катасойро мегирифт, ва қисми бетонии ҳанӯз сохта ба анҷом расонида нашудаи каналро аз тасодуфи обхезӣ муҳофизат мекард, прораб таъин намуд. бо ҳамин тариқ Холмат дар сохтмон шахси намоён ва аз пештарааш бештар иззатталаб шуда буд. вай Пулотро дида хурсанд шуд, ки имконияти дар назди ин минқорзард калонӣ кардан даст дод. акнун ӯро таҳқир мекунад. охир вай дар совхоз сабаби нохушии ӯ Холмат шуда буд. Пулот ҳамаи таънаҳои Холматро бо таҳаммул гӯш кард. дар ниҳоят ба воситаи Холмат равшан фаҳмидан мехост, ки ҳамқишлоқиҳо дар бораи аз сохтмон рафтани ӯ чӣ гуна фикру мулоҳиза паҳн кардаанд. ин тавр ки бошад, онҳо гуреза мегуфтанд я? киро? пурсид Холмат. киро мебуд? маро албатта, ҷавоб дод Пулот. гуреза ту набуда боз кӣ мешуд? ба сохтмон ҳамчун қаҳрамон омадию тобусварин пару бол ёзонида худро ҷилва додӣ, андак сахтиро аз сар гузаронидию ана баъд гурехтӣ. гурехтанат рост не охир? ҳамон лаҳза ба чӣ хаёле рафту гапашро қатъ кард. Холмат ба минтақаи Турахонов рӯзи рафтани Пулот омада буд. овозаи паҳнкардаи Турахонов дар бораи гурехтани ҳамқишлоқии ҷавонашон дар байни бинокорон ҳақиқатан зуд паҳн шуд. Холмат ба ин хабар бо қаноатмандӣ бовар кард. аммо агар ин гап рост мебуд, барои чӣ Пулот ҳозир дар сохтмон гаштааст? барои чӣ дар танаш корҷома дораду ба он резапораҳои бетони нав часпида мондааст? аз ҳафташ Пулот дар ягон минтақаи сохтмони ГЭС кор мекунад.
холмат ҳатто худро дошта натавониста хандид. Андак ту ист, агар ту аз сохтмон гурехта рафта бошӣ, ман бо кӣ гап зада истодам? Ту дар сохтмон набудию дар айни замон дар назди ман истодаӣ. Ин гапи ба якдигар намечаспидагӣ мантиқ надорад. Шамол набошад, шохи дарахт намеҷунбад, мегӯянд халқ. Чеҳраашро тира кард Пулот. Рост аст, ки ман рафтам, лекин баргаштам. Дар бригадаи Никитин кор мекунам. Вай дар ҳолати ҳаяҷон хоҳиш кард. Шумо росташро ба ман гӯед, аз кӣ шунидед, ки ман гуреза будаам? Кӣ ин гапро гуфт? холмат дар садои гап задани Пулот изтироберо пай бурда ғолибона писханд зад. Вай як марди маккор ва кунҷков ки буд, дар бораи одамҳои дурусткор ҳам гапу гапчаҳо бофта мегашт. Ба минтақаи Турахонов омада бисёр гапҳои дар байн гузаштаро фаҳмида гирифта буд. Вай дониста буд, ки Пулот ба сохтмон кай ва ба назди кӣ омадааст ва шояд мегуфт дар дили худ: ин ношуд ва он духтари китобдор ишқбозӣ карда мегаштагистанд. Бигузор ин ҷавонча гуреза ҳам набошад, аммо вай бо ҳар роҳ аз Пулот барои хусумати пешина қасос мегирад. худро сохтакорона бепарво нишон дода гуфт: аз ҳар хел одамҳо шунидам. Ба китобхона даромада будам, ки китоб гирам. он ҷо дар бораи ту гап мезаданд. дар китобхона як духтари хушрӯҳ аст, ки бо гап ҳамаро ба даҳони худаш нигаронидааст. ҳамон духтари китобдор, номаш чӣ буд? Фаромӯш кардам. худат ӯро медонистагистӣ. ана ҳамон духтар дар назди ҳама туро айбдор карда гап мезад. «Эй қаҳрамоне, гурехту рафт» гуфта ҳамаро механдонид. вай бо ташвиш ба чашмони Пулот зеҳн монда пурсид: «Ҳа, ба ту чӣ гап шуд? Шумо дурӯғгӯ, дурӯғ мегӯед», хитоб кард Пулот ва оҳи вазнине кашид. холмат беэътиноёна лабу даҳонашро кач карда гуфт: «Ҳа, инро мехостам. ҳар чӣ шунида бошам, онро гуфтам». «О, ту дар ҳақиқат он духтарро мешиносӣ?» «Мешиносам ё не, ин кори шумо не», гуфт Пулот. «Ҳой, бача, ба одами аз худат калон дағалӣ накун. ҳарчи ҳам бошад, ман аз ту якду куртаро зиёдтар даронидагӣ. ту маро ақаллан барои ҳамин ҳурмат кун». холмат дар ҳол фаҳмид, ки тири ӯ ба нишон расидааст ва ҳамин тавр аз қасос гирифтанаш нашъа мебурд. «Алам мекунада минқорзард, ҷазои ту ҳамин. Марҳами захми дили ту як мушти намакин». Пулот бо сари хам ва қавоқи овезон лаҳзае нишаст. Баъд сар бардошту шармро як тараф ронда зорӣ кард. «Гап ҳамин бошад, холматако, як илтимоси маро ба ҷо биёред. Ба ҳеҷ кас нагӯед, ки шумо маро дидед. Одамон ҳар чӣ хоҳанд хаёл кунанду гӯянд. Намегуфтагистеда? аз гуфтанам ба ман чӣ фоида? монанди киштӣ дар баҳру мурғобӣ дар кӯл дучор омадему ҷудо шудем. ва салом. ғами худам ба худам кифоя, зиёдатӣ ҳам мекунад». ин ҷавоби тамоман беэҳтиёнонаи холмат ӯро камтар ором кард. дар ҳақиқат инҳо бо якдигар чӣ кор доранд? ҳар кас бо роҳи худ. «Бовар мекунам, ки ба ҳеҷ кас намегӯед», гуфт Пулот ва дар садояш дарду алами худдорона садо дод. «Майлаш, барои ҳақиқати гапро гуфтанатон раҳмат, холматако. боз як гапи дигар. ману шумо якдигарро чашми дидан надорем, ҳамту не? Лекин ман кина гирифта намегардам. ба шумо дар коратон аз таҳти дил муваффақият ва хушбахтӣ мехоҳам». холмат ҳис кард, ки бо ин суханон кадом як торҳои нозуки дили ӯ ба ларзиш омаданд. ин Пулот ба ҳар ҳол бачаи бад нест, аз дилаш гузашт. валекин холмат ин меҳру шафқати чун шарора ҷаҳидаи одамиятро дар худ фурӯ нишонида,
хусуматомез писханд зад. бахт мегӯӣ, ба ҳама бахт талаб кардан нагир. ҳар қадар даст ба гиребон шуда талош кунӣ ҳам ба одам ягон чиз намерасад. бахт ин як болин барои ду кас. яке кашида болояшро пӯшад, болои дигараш кушода мемонад. Пулот ба рӯи Холмат рост нигоҳ карда, якравона гуфт: барои он ки ҳардуяш ҳам гарм бошад, ба якдигар сахт ҷафт шудан лозим. Холмат аз гуфтани сухани нешдоре худдорӣ кард. худаш ҳам намедонист ки бо вай чӣ воқеае рӯй медиҳад. барои хайрухуш даст дароз кард. хайр, игитча, дунё танг мегӯянд. сохтмон бошад, нисбат ба дунё ҳазорон бор тангтар. эҳтимол боз якдигарро мебинем. ту ба кадом тараф меравӣ? ман ба хӯрокхӯрӣ, шумо чӣ? ман ба управления. равон шав, шикаматро сер кун, ин ба ту фоида дорад, йигитча. холмат дарҳол ба қафояш баргашта, андаке лангида рафт. пулот бошад ба сӯи ошхона роҳ гирифт. баъди суҳбат бо Холмат таби вай чандон ҳам хуш набуд. бе ҳеҷ асос ӯро ба гурезагӣ нисбат диҳанду овоза паҳн кунанд, магар ин аз рӯи инсоф аст? охир вай нагурехтааст, ӯро Турахонов ронд. махсумчаро ҷеғ зада фармуд, ки ӯро аз хӯрокӣ маҳрум кунад. инро ба ҷуз худаш ва он ду нафар ҳеҷ кас намедонад. аммо он ду нафар мегӯянд, ки ӯро бароварда рондаанд. ҳаргиз не. аммо ба ҳеҷ кас нагуфта дар сари қаҳр баромада рафтани вай низ ҳақиқат аст. ҳақиқатро ҳар кас ба таври худ фаҳмида, ба манфиати худ маънидод карда метавонад. пулот аз ин ҷиҳат худро айбдор кард. ҳамқишлоқиёнашро ҳақдор баровард, ки ба тахмин ӯро гуреза пиндоштаанд. аз канор нигоҳ карда шавад, ин рафтораш ба рафтори гурезаҳо монанд буд. аммо баҳор чӣ? нахоҳд ки баҳор ҳам ӯро гуреза пиндораду ба ин гап бовар кунад. охир духтарак кӣ будани ӯро аз хурдсолиаш медонад. вай ҳамавақт бовар кунониданӣ мешуд, ки Пулот зур аст, зураш ба худаш мерасад. баҳор ба вай эътимод дошт. ҳар гуна воқеае рӯй диҳад ҳам мебоист, ки баҳор эътимодашро ба вай гум накунад. эҳ Пулот, Пулот, мумкин аст ту аз он чӣ лозим аст аз вай зиёдтар талаб мекарда бошӣ. охир ту ақаллан бо Турахонов дар чӣ хусус баҳсу мунозира кардед ва ба ту чиҳо гуфт? пеш аз рафтанат дар ин хусус ба духтар нақл мекардӣ. он вақт гап дигар буд. ту бошӣ дар оташи ҷаҳл сӯхтаю пухта ва касеро огоҳ накардӣ. ба рафтори одамон нигоҳ карда ба ӯ бовар мекунанд. рафтори ту чӣ гуна буд? кӯдакона. мумкин аст ки ҳоло ҳам дер нашуда бошад. ба назди баҳор бирав, узр хоста бигӯ, дардатро ошкор баён кун, ки фикрҳои бадро дар ҳаққи ту аз дилаш барорад. ту кори бад накардаӣ. Пулот дандон ба дандон монд. не, сазовори боварӣ ва ҳурмати баҳор буданашро вай бо меҳнат исбот мекунад. инро ба ҳама исбот мекунад. аммо вай ҳанӯз кори ба таъриф арзидани накардааст. дар бригадаи Никитин нав ба кор шурӯъ намуд. ба ин кор дилаш тафсон. аз Сергей Иванович ва Баҳодур бобо, аз Рустам ҳам маҳорати кор ёд мегирад. ҳамчун фарзанди содиқи ватан арақи ҷабин мерезад ва ҳамин ки ба муваффақияти нахустин ноил шуд, худаш ба назди баҳор рафта, воқеаҳои аз сар гузаронидаашро аз аввал то охир як ба ӯ мегӯяд ва духтаракро ба ҳеҷ чиз таъна намезанад. зеро ки агар баҳор бо вай бовар накунад, аз ин ҷиҳат танҳо худаш гунаҳкор аст. фақат худаш. панди дирӯзаи Никитин ба Пулот сахт таъсир карда буд, ки худи ҳамон шаб ба модараш хат навишта фиристод. минбаъд ҳам вақти холӣ пайдо кунад, фавран 3-4 ҷумла навишта мефиристод.
имрӯз низ қаламу коғаз гирифта ба сари миз нишаст. буваҷони меҳрубон, худатон мебинед, ки ман ба шумо чӣ тавр зуд мактуб менависам. ҳамин тавр оғоз ёфта буд яке аз мактубҳояш. дар дилам ҳар гапе бошад, дар ҳаётам ҳар воқеае рӯй диҳад, дар бораи он ман ба ҷуз шумо боз ба кӣ менависаму мегӯям? Ба шумо ва ба падарам менависам. лекин аз чӣ сабаб бошад вай боз мактуб нанавишта монд. аммо шумо дилтанг нашавед, буваҷон. эҳтимол ба хат навиштан дасташон намерасидагист. охир падарам ба ҳуҷум гузаштаанд. қушунҳои мо дар тамоми фронтҳо ба ҳуҷум мегузаранд. ин чӣ қадар хурсандиовар аст. дар сохтмони мо ҳам воқеаҳои азиме рӯй медиҳанд. дарёбандҳо аз бари дарьё чандин сепояҳо устувор карданд, ки он сепояҳо бо симҳои ғафс сахт бо ҳам баста шудаанд. ана баъд одамон харсангҳоро бардошта ба пароми лапон омада ба пеши сепояҳо мепартоянд. сангҳо ба сепояҳои ба симҳои маҳкам басташуда дармонда пеши оби тезҷараёнро мегирад. ҳамин тавр дарьё баста мешавад. буваҷон, шояд дар хотир дошта бошед, шумо ба ман ҳикоя карда мегуфтед, ки замонҳои пеш деҳқонҳо аз оташ ҳам дида зиёдтар аз сел ва обхезӣ метарсиданд. акнун бошад, буваҷон, одамҳо дарёро ба худ тобеъ мекунанд. мо дар ин ҷо бисёр ҳастем. ҳама гап дар ягонагӣ ва якдилии одамон будааст. бо ин гуна қувва мо чӣ хел ҳам ба дарьё банд намепартофтаем. ҳама аз як гиребон сар бароранд, мақсади ягона дошта бошанд, зурашон ба кӯҳро ҳам талқон кардан мерасидааст. дарьё ки баста шуд, оби он аз равоқҳои обгузар ҷорӣ мешавад. дар соҳили чап ҳам барои дар оянда ба канал бастани оби дарьё равоқҳои обгузар сохта мешаванд. ҳоло дар соҳили чап ва дар соҳили рост корҳои сохтмон авҷ мекунанд. дар ин ҷо бетонгарон ниҳоят дар кор шуда мондаанд. қариб ҳамаи бетонгарони бригадаамонро ба сохтмони дарғоти дарьё гузаронидаанд. буваҷон, ин ҷо минтақаи камсамолӣ номида мешавад. дар соҳили чапи дарьё умуман камсамолецҳо кор ва зиндагӣ мекунанд. сину соли Сергей Иванович ва Баҳодур бобо аз ҳадди камсамолӣ гузашта бошад ҳам дилҳояшон ҷавон аст. ин рост, буваҷон. онҳо ҷавонҳо бар ин кор мекунанд. ман бошам ҳоло дар геси хурд кор мекунам. мо ба пойдевори геси оянда бетон мегузорем. зимистони сахт, аммо гоҳ аз ин ҷо, гоҳ аз он ҷо зери котлован чашмаҳои гарм ҷӯшида мебароянд. обҳои ин чашмаҳо чунон гарманд, ки яхро ҳам, замини яхкардаро ҳам мулоим мекунанд. ин обҳои бухораш баромада истодаро бо насосҳо кашида ба дарьё мепартоему корамонро давом додан мегирем. акнун барои ёрии мо рӯз то рӯз бештар механизмҳои нав меояд. дар майдони сохтмони мо ва дигарон низ экскаваторҳо, кранҳои борбардор пайдо шудаанд, ки ин паҳлавонҳои дасташон пӯлодин аз уҳдаи ҳар кор мебарояд. ҳар гуна бори вазнинро ҳам сабук бардошта метавонанд. ба қарибӣ ба ман электровибратор доданд. чӣ хел кор фармудани онро ҳам омӯзонданд. ин машина чунон девкор аст, ки дар дасти ман гӯё ба ғазаб меомада бошад. меларзад ва тамоми вуҷуди маро ҳам ба ларза меоварад. вақте кор кунандани он хаёл мекунам, ки гӯё дар баданам қувваи электр садо дода бошад. вибратор бетонро нағз шиба мекунад, ки баъзан он ба назари ман зинда барин менамояду бо тамоми дилу ҷон ба ман ёрӣ додан мекӯшад. рост мегӯям, буваҷон, рост. мошина ҳам дил дорад. ба коргар лозим аст, ки дил доштани ӯро ҳис кунад. ана он вақт машина ба кас дастёри ҳақиқӣ дӯст мешавад. ман мошинаамро дӯст доштам, буваҷон. агар
маро ба сафи армия даъват кунанд, ман пиёда аскар мешавам, маҳз барои он ки зудтар ба ҷанг фиристанд. лекин орзуи танкист шудан ҳам доштам, ки ҳеҷ напурсед. танкро ба итоати худ дароварда, бо он чунон унс мегирифтам, то ба танк ошноҳои ҳақиқӣ гардем. ҳамчунон ки човандоз дар бузкашӣ бо аспи тездаваш дӯст мешавад, ман ҳам бо танк ана ҳамон гуна дӯстӣ пайдо мекардам. эҳ, он вақт онаи зори фашистҳоро нишон дода мемондем. росташро гӯям, ба мошина бисёр дил бастаам. чӣ хел ин нағз аст, ки ба сохтмон тораф зиёдтар машинаҳо оварда мешаванд. дар ин ҷо умуман дигаргуниҳо бисёранд. роҳи оҳани камбар, купрук, роҳи мошингард сохта шуданд. хонаҳои истиқоматӣ қомат рост мекунанд. лекин мутахассисон камӣ мекунанд. агар ман метавонистаму ин мумкин мебуд, ман ҳамаи ихтисосҳоро аз худ мекардам, то ки дар як вақт дар ҳамаи минтақаҳо кор карда тавонам. охир қувваи корӣ ҳам намерасад. шумо буваҷон, фақат маро одами худсито, лофакӣ гумон накунед. ҳамаи ин орзую умед аст. ҳар қадар ки аз дастам ояду зӯрам расад, ҳамон қадар кор мекунам. саломатиам нағз буваҷон. мо дар ҳавои кушод бетон мерезем. дар ин ҷо мегӯянд, ки барои ман ҳавои тоза аз ҳар гуна дорую даво ҳам фоиданоктар аст. рафиқонам ба ман чунон ғамхорӣ мекунанд, ки гӯё ман хурдакак бошам. рустамако бошад, ҳанӯз маро дар савғоз ба шири буз одат кунонида буд. ба ту шири буз ниҳоят даво мегуфт. аз қишлоқ як мӯйсафед ҳар саҳарӣ шири навҷӯшидаи буз меоварад. ба ӯ рустамако таъин карда будааст. хеле фоида кард. ману Анвар ҳамдигарро зуд мебинем. ҳамаи гапро дар бораи Турахонов ба вай гуфтам. суханони дар байни ману Турахонов гуфташударо ҳеҷ кас нашунидааст. лекин Анвар ба ман бовар мекунад. ба ман бовар намекунад гуфта тарсидан, ин ба ҳар ҳол тарсидан аст. аммо ман буваҷон ба худ эътимод дорам. ба худам ки эътимод дорам, аз кӣ тарсам? акнун фаҳмам, ки Анвар ҳам аз кору кирдори Турахонов розӣ не. вай ҳам чандин бор ба минтақаи Турахонов омадааст. дар он ҷо чӣ ҳодисае рӯй медиҳад, бо чашми худ дидааст. вай ҳам ман бар ин дар ҳайрат аст, ки ин Турахонов моҳ ба моҳ планро чӣ тавр иҷро мекарда бошад. рост аст, ки бинокорони минтақаи ӯ қувваи ғайраташонро дареғ надошта, қаҳрамонона кор мекунад. кас ҳайрон мешавад, ки онҳо ин зӯру қувватро аз куҷо меёфта бошанд. агар Турахонов дар бораи онҳо дурусттар ғамхорӣ мекард, аҷаб не, аз ин ҳам нағзтар кор мекарданд. колхозчиён зуд касал мешаванд. мумкин аст, ки ин аз сахтии кору бад будани маишати онҳо бошад. лекин план иҷро мешавад. Анвар кирдору рафтори Турахоновро фош карданӣ аст. аммо ӯро дар асоси далелу ҳуҷҷат ба даст афтониданӣ аст. ба вақту соат ҳушёр шуда кор кунем, мегӯяд Анвар. барои мисол вай гуфт, ки махсумча ба одамҳо нонро андак кам дода, нони аз ҳама боқимондаро дар бозор мефурӯхтааст. дар бозор нон фурӯхтанашро ман надидам, лекин бо чашмам мебинам, ки ба одамҳо нонро кам бармекашад. ин аз он сабаб, ки ҳамаи карточкаҳои нон дар дасти вай. ҳар кас бо карточкааш худаш дар магазин навбат истоданаш мумкин не. зеро ҳар кас худаш ба магазин равад, вақти ҳазор одамҳо беҳуда сарф шуда ба кор зарба мерасад. бинобар он мудири хоҷагии ҳар минтақа нонро оварда тақсим мекунад. лекин ин махсумча ҳаққи мардумро мехӯрад. махсумча ба одамҳо ҷабр карда, деги маишати Турахоновро меҷӯшонаду ба кор зарба мерасонад. аммо ин гапро дар ҳар ҷо гуфтан хуб не. зеро Турахонов обрӯ дорад.
бо фиреб чашми одамҳоро баста метавонад. буваҷон, ман мебинам, ки шумо боз аз ман хафа мешавед. ин одамро нағз намедонию дар бораи вай ин қадар қатъӣ гап мезанӣ гуфта асабонӣ мешавед. ман ӯро кам донам ҳам ба ҳар ҳол медонам. агар шумо мешунидед, ки вай ба ман чиҳо гуфт, он вақт мефаҳмидед, ки ин чӣ махлуқест. ҳақ ба ҷониби ман, буваҷон, аммо ҳақ будан ҳанӯз кам аст. ба Анвар ҳамин гапро гуфтам, лекин ман ҳам акнун набояд хотирҷамъ гардам. бо ҳалво гуфтан даҳон ширин намешавад кӯ. охир бо ин гуна ақида вай ба ман нарасад, ман ҳам ба вай намерасам, гаштанам мумкин не. ман бояд мубориза барам. вале чӣ тавр мубориза барам, буваҷон? дар мактаб ба мо бисёр чизро меомӯхтанду, аммо бо мавҷи пуртуғёни сели зиндагӣ чӣ тавр мубориза барем ва онро чӣ тавр рафъ кунем, инро ба мо намеомӯхтанд. танҳо худам чӣ кор карданамро намедонам. ҳозир монанди сагчае ҳастам, ки ба мавҷи сел афтода дасту по мезанад. лекин бовар мекунам, вақташ ва ҷояш меояду дар назди ҳамаи бинокорон гапамро гуфта онҳоро шарманда мекунам, ки ҳақ ба ҷояш қарор гирад. фақат буваҷон, ба одамҳои Турахонов раҳмам меояд. ҳамқишлоқиёни ман ба ҳавои сард чӣ гуна тобу тоқат мекарда бошанд. воқеан аз шумо як илтимос дар ин бора ба шумо навишта будам, боз хоҳиш мекунам. агар Халил бобо ё Баҳор мактуб нависанд ё онҳоро бинед, нагӯед, ки ман дар сохтмон кор карда истодаам. ҳамин тавр бошад беҳтар. вақташ ояд, худам онҳоро хабар гирифта ҳамаашро мефаҳмонам. илтимоси маро ба ҷо биёред, буваҷон. буваҷони азизам, ба ман тез-тез хат нависед. аз падарам мактуб ояд, дарав ва ҳатман ба ман фиристед. илтимос мекунам. бағал кушода шуморо сахт оғош мекунам. буваҷон, писари аз лаванд ҳам лавандтару, лекин сиҳат ва саломати шумо, Пулод.